хуш аст кишваре ки истиқлолияти сартосарӣ дорад. хуш аст ватане ки мардумаш дар он дар оромиву сулҳу субот умр ба сар мебаранд. хушанду хушбахтанд ҷавононе ки бо имкониятҳои будаву шароити созгори замони хеш кишвари худ ватани модарии худ дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар мешаванд, он ҳам бо ҳунару маҳорату истеъдодашон. дуруд тамошобинони азизи телевизиони Сафина, нашри 62-уми барномаи публисистии ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва алон дар меҳмонии мо ҳузур доранд ду нафар ҷавонони фаъоли кишварамон, онҳое ки садои хубу хуш доранду дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ кишварамонро муаррифгару намояндагӣ карданд. онҳо кистанду дар чӣ гуна озмунҳо ширкат карданд, аз худиёшон мефаҳмем. Афзалшоҳ Сафарзода ва Дилноза Абдуалимова, хуш омадед ба барномаи мо. саломат бошед. саволҳое ки ба шумо пешниҳод мекунем ба ҳардуи шумо рабт дорад, яъне шумо ҳарду дар яке аз озмуни шабакаи телевизионӣ хеле маъруфи ҷаҳонӣ ҳам бигӯем хато намекунем, шабакаи Мир иштирок кардед дар озмуни овозхонӣ, дар озмуни мусиқавӣ ва вес голос. бале. ва пеш аз он ки масалан дар бораи ҳамин озмун суҳбат бикунем, мехостем бо шумо аз наздик ошноӣ пайдо кунем ва ҳам ба тамошобини телевизиони Сафина шуморо он гунае шинос бикунем ки яъне аз кай боз шумо ба санъати мусиқӣ рӯ овардеду аз кай боз масалан шумо кору фаъолият мекунед дар ин соҳа. Шурӯъ мекунем. Пеш аз ҳама аз Бону, аз Дилноза, марҳамат. аз синни 6 солагӣ ба мусиқӣ машғул ҳастам, чунки дар мактаби мусиқӣ ба номи Миратулла Атоев таҳсил карда, дар шӯъбаи фортепиано таҳсил кардам 11 сол ва пас аз он ба Консерваторияи Миллии Тоҷикистон дохил шуда, ҳоло бошад дар сеюм курси Консерваторияи Миллии Тоҷикистон таҳсил мекунам. Дар шӯъбаи фортепиано. Чӣ шуд ки масалан шумо аз шӯъбаи фортепиано ба овозхонӣ рӯ овардеду рафтед дар як озмуни масалан маъруф ҳамчун овозхон фаъолият кардед? аз кӯдакиам ба ман маъқул буд, ҳамин овозхонӣ маъқул буд ва дар ҳамин соли 2017 ва ҳам хел имконият шуд ки соли 2017 маро дар ҳамин иштирок варзидан барои ҳамин ва вес голос даъват намуданд. Яъне пештар шумо таҷрибаи овозхонӣ доштед? бале, беҳтарин. доштам. хуб, Афзалшоҳ, шумо чӣ гуна оғоз кардед дар ин соҳа кору фаъолият карданро? ман дар оилаи санъаткор ба дунё омадам. падарам хостанд ки ман низ ба ҳамин ҷудаи санъат яъне роҳи худро пайдо кунам ва падарам рости маро аз хурдӣ аз шаҳри Ҳисор ба мактаби махсуси санъати ҷумҳуриявӣ ба номи Миратулла Атоев оварданд ва дар он ҷо ман низ тӯли 11 сол ба ҳайси пианист таҳсил кардам. ман аз хурдӣ бештар ба овозхонӣ шавқ доштам. вақти синфи 4-ро хатм кардам, ба озмунҳо сафар кардану сар кардам ва аввалин бор ки маро ба ҳамин ҷодаи овозхонӣ яъне гуфтанд ки ту метавонӣ хонда, ин модари азиз низ гӯям хато намекунам, зеро тӯли 11 сол дар дасти он кас калон шудам. модари азиз маълимаи хосият шарифова мебошанд ки яъне маро дар ин ҷода тарбия карданд. бале. шумо гуфтед ки аз синфи 4-ум аллакай шурӯъ кардед дар озмунҳои иштирок карданро. хуб, мавзӯи асосии барномаи мо ҳам ҳамин аст, яъне иштироки шумо, ҳардуи шумо дар озмунҳои хориҷ аз кишвар. ва аввалин озмуне ки масалан шумо иштирок кардед, шумо гуфтед аз синфи 4-ум аллакай шурӯъ кардед. озмуни хориҷӣ буд ё ки дохилӣ? хориҷӣ буд. аз синфи 4-ум аллакай дар озмунҳои хориҷӣ иштирок кардед? рости моро аз давлати Беларусия даъватнома рӯй кардан барои 4 нафар. аз 4 нафар бояд 1 нафар мегузашт ва моро 4 нафар ҷамъ кардану сурудҳоямро пешниҳод кардем. аз байни 4 нафар насиб ба мо будааст ва ман гузаштам ва дар он ҷо бо модари азиз маълимаи хосият шарифова рафтем. дар байни 20 давлат ҷои аввалро гирифтам. дар давлати Беларусия номи озмун Оруи тиллоӣ, яъне золотая печётка. дар он ҷо ҷои аввал гирифтам. баъд аз он ҳамон хеле оҳиста сафарҳои ман зиёд шудан гирифтам. беҳтарин. хуб, Дилноза, шумо чӣ? шумо он замоне ки таҳсил мекардед дар мактаби миёна дар озмунҳои хориҷ ё ин ки дохили кишвар иштирок мекардед? аз масалан ҳамун шӯъбае ки худи шумо ҳамун замон таҳсил мекардед, фортепиано ё ин ки дигар? не, аввалин озмуне ки ман иштирок кардам ин ба вес голос мебошад. хуб, гумон мекунем ки аз ин ба баъд шумо низ яке аз ҳамун ҷавононе хоҳед шуд ки камари ҳиммат мебандед ва зуд иштирок мекунед дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ. хуб, мегӯянд ки ҳунар, махсусан
ҳунари мусиқӣ сарҳад надорад ва шумо ки вақте дар озмунҳои хориҷ иштирок мекунед бевосита он ҷо бояд сурудҳо пешниҳод шаванд ба дилхоҳ забонҳо, на фақат ба забони модарӣ, забони миллӣ. шумо бо забонҳои русӣ, англисӣ ҳам шояд он ҷо ҳунарнамоӣ кунед. ҳаст ин гуна имконият доред шумо? рости ман ба забони туркӣ низ суруд мехонам, яъне туркӣ, англисӣ, русӣ ва гуфтанӣ ҳастам ки ман зиёда аз 11 давлат яъне рафтам, дар озмунҳо иштирок кардам ва дар он ҷо бо забонҳои туркӣ, англисӣ, русӣ, тоҷикӣ низ, албатта аввал тоҷикӣ суруд хондаам ва соҳиби медали тилло ки дар Туркия шуда буд, соҳиби медали тилло шудам. дар он ҷо баъдан маро ба давлати Руминия даъват карданд. дар он ҷо ҷои дуюм гирифтам. баъдан Германия, Белгия, Австралия, Африка, Филиппин, Америка, пасонам хел 11 кишварро гаштед. Хулоса бо ҳунари овозхонӣ. Ин хеле ҳам ифтихори бузург аст. Ин хеле ҳам дастоварди бузург аст ки масалан як нафар ҷавони тоҷик, як нафар ҷавони боистеъдоди кишварамон дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро намояндагӣ мекунад ва он ҷо бо гирифтани ҷойҳои аввал, дуюм парчами Тоҷикистонро, парчами як кишвари соҳиби истиқлолро парафшон мегардонад. зеҳи шумо ҷавонони фаъоли кишвар, ҷавонони муваффақи кишвар ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Он ҳам ба хотире ки Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ боз ҳам хубтару беҳтару бештар муаррифгар бошад. Хуб, айни ҳол имкон доред Афзалшо ва Дилноза ки як суруд ба таври зинда пешниҳод кунед. Ягон масбуи мусиқӣ бо худ овардаед Афзалшо? бале. Хуб, биёед баҳри бинандагон бо овози зинда як суруд пешниҳод кунед, пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. имшаб ҳаво боронист, дар дил ғами пинҳонист. имшаб ҳаво боронист, дар дил ғами пинҳонист. фарда намедонам ояд на ояду, имшаб ҳаво боронист, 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 боронист. офарин, беҳтарин садоятон хаста набошад. Хуб, ин сурудро фикр мекунам шумо ҳам низ дар озмуни авес голос сароидед. бале, албатта ин суруди яъне гурӯҳӣ буд. соле ки ман дар авес голос иштирок кардам, ин суруди гурӯҳӣ буд. бале, мо бо гурӯҳи худ дар он ҷо иштирок кардем. хуб, бачаҳо, биёед акун дар атрофи ҳамун озмун ҳарф бизанем, яъне озмуни авес голос. чӣ гуна шуд? Шумо чӣ гуна роҳат гирифтед ба ин озмун? ростӣ ман дар фасли аввали ҳамин озмун иштирок кардам ва аз давраҳои интихобӣ гузашта баъд аз он роҳат ёфтам. шумо ҳарду дар як фасл иштирок накардед? Не, ман дар шумо дар фасли аввал? дар фасли дуюм. шумо дар фасли дуюм. хуб, чӣ гуна буд? чӣ гуна роҳат гирифтед? ин ҷо даври интихобӣ гузашт? бале, дар ин ҷо аввал даври интихобӣ дар ин ҷо гузашта, баъд аз он шумо роҳат гирифтед ба Москав. ба Москав сафар кардед. Хуб, шумо чӣ гуна? рости вақти ман дар синфи 11 таҳсил мекардам, Зафар Абдуалимов ба мактаби мо омаданд. маро дар он ҷо бар синфхонаи директор даъват карданд ва гуфтанд ки суруд сарой. рости ман сароидам. дар он ҳолат бо забони русӣ суруд хондани ман яъне хуб набуд ва Зафар Абдуалимов он кас маро гӯш карданду гуфтанд ки ман фикр мекунам, пас он занг мезанам. рости тӯли як моҳ интизор шудам, занг назаданд ва дар ин байн мо ба сафари амрико доштем, сафар кардам, омадам, ҳоло ҳам занг назаданд. тобистон шуд, баъд занг заданд ки биё аз сари нав ман туро гӯш кунам ва рафтам, боз гӯш кардам, гуфтанд ки мо бояд сахт кор кунем. ва тӯли 3 моҳ ман бо устод кор кардам ки айни ҳол дар консерваторияи миллии Тоҷикистон устоди ман ҳастам, устоди овозхонӣ. ва пас он мо тӯли 3 моҳ кор кардем. ва дар ин байн мо ба сафари амрико доштем, сафар кардам, омадам, ҳоло ҳам занг заданд. ва тӯли 3 моҳ ман бо устод кор кардам ки айни ҳол дар консерваторияи миллии Тоҷикистон устоди ман ҳастам, устоди овозхонӣ. ва пас он мо тӯли 3 моҳ кор кардем
пас он сафар кардам. хуб чӣ хотираҳо доред аз аввалин озмунатон? Яъне дар назар дорам ана ҳамун озмуни Waves Golos ки ҳардуи шумо дар фасли аввал ва шумо дар фасли дуюм иштирок кардед. чӣ хотираҳо доред? ягон душворӣ набуд? Масалан махсус барои шумо Дилноза, шумо аввалин озмуне буд ки дар сатҳи ҷаҳонӣ масалан ширкат кардед. Бароятон душвор набуд? хай буд, душвор буд, чунки дар ин хел сатҳи байналмилалӣ ин беҳад ҳам мо дар ҳаяҷон будем дар он вақт, чунки ин аввалин фаслаш буд ва аввалин нафароне ки мо рафтем мо будем ва бояд мо нағз муаррифӣ мекардем тоҷикистони худро. Барои ҳамин кӯшишҳои зиёде кардем, тайёриҳои зиёде дидем. фикр мекунам ки нағз муаррифӣ кардем тоҷикистонро. шумо ҷои чандумро ишғол кардед? мо яъне тоҷикистон, намояндагони тоҷикистон ҷои дуюмро ишғол намуд ва дар он ҷо Амали Хафизова ҷои аввалро гирифт ҳамчун солисти ҳамон барнома аз тарафи тоҷикистон. беҳтарин. ва агар аз баромади гурӯҳӣ гӯем, тоҷикистон дар ум ҷои дуюмро ишғол кард. ин ҳам як дастоварди хуб аст, дастоварди арзанда аст. хуб Афзалшо, шумо чӣ илова мекунед? шояд фарқе дида мешавад байни масалан фасли аввалу фасли дуюм? албатта зеро ин озмун бори аввал ин аввалин озмуне буд ки ман ба забони русӣ суруд мехондам. ман рустӣ хело тамрин кардам ва хело азоб кашидам, зеро тӯли 3 моҳ мо кор кардем ва дар ин ҷо на ман, балки тамоми гурӯҳе ки мо яъне сарҷам шуда будем азоб кашидем, зеро ба мо яъне сарпараст дар кор буд то ки моро дастгирӣ кунанд. ва дар ин ҷо ҳам устод Зафар Абдуалимов заҳмати зиёде кашиданд. Ростӣ ва тӯли 3 моҳ вақте ки ман бо забони русӣ мехондам, на сурудро сар мекардам ки устод қатъиян нашуд. ва албатта ман дар ҳаяҷон будам, зеро дар ҳаяҷон будам ки ин бори аввал аст ман бо забони русӣ мехонам. бароятон фикр мекунам душвор набуд бо забони русӣ сароидан, чунки шумо бо забонҳои англисӣ, туркӣ месароед? Месароям, вале забони русӣ барои ман хело душвор буд, зеро ман суҳбат намекардам, суруд низ намехондам. Суруд мехондам, вале баъзан ба қавли аксент доштед? бале. ва тӯли 3 моҳ мо кор кардем. вақте ки ман ба саҳна баромадам, ростӣ хело дар ҳаяҷон будам. аз хондан низ дар ҳаяҷон будам каме, вале аз фикр бисёр дар забон, мақсад дар забони русӣ буд. ва шукргузор аввал аз худованд ҳастам, пас он аз ҳамватанон, пас он аз ҳамаи он нафароне ки бо мо буданд ва аз устод миннатдор ҳастам ки бо мо ин қадар кор карданд ва хондам дар он ҷо. ман сарояндаи беҳтарини ҳамон барнома шудам. ҷои аввалро ишғол Бале, ҷои кардед. аввал. Беҳтарин. хуб биед суҳбати устодатон Зафар Абдуалимовро дар ин бора тамошо мекунем. масалан ӯ чӣ мегӯяд дар бобати ҳунарнамоии шумо, дар бобати овозхонии шумо дар ин озмун ва чӣ гуна мушкилиҳоро паси сар кардед? умуман чӣ хотираҳо дорад? пас он бо суҳбатамонро идома медиҳем. пас аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. озмуни Waves Golos ин як озмунест ки дар ҳақиқат 9 давлат иштирок мекунанд. агар дар 2 фаслҳои гузашта танҳо давлатҳои EDM иштирок мекарданд, дар ин сол бошад дар озмуни Waves Golos боз якчанд давлатҳо ҳамроҳ шуданд ки яке аз онҳо дар Аврупо аст, Олмон ва Изроил гӯем ки ҳамроҳ шуданд ва фикр мекунам ки як озмуне ки дар ҳақиқат ҷаҳонӣ аст, гӯем ҳам хато намекунем. мушкилиҳо зиёд буданд ва афсӯс ҳастанд. ин мушкилиҳо танқисӣ аз ҳисоби маблағ, барои он ки ҳар як озмуне ки хоб муаррифӣ мекунад ҷумҳуриро, дар ҳақиқат як тайёрии хуб ба худ талаб мекунад ва дар ин озмун ҳам мо зиёд харҷ доштем. мо дар ҳақиқат ҳаққи муаллиф, ҳуқуқи муаллифро мо харидорӣ мекунем. дар хоб соли гузашта мо ҳуқуқи муаллифи Игор Николаев ки мо суруди ӯро месароидем, дар ҳақиқат мо маблағ метиҳем ки дар истифода бурдани ин суруд як бор ҳаққи истифода бурдан дорем.
яке аз муаллифон кам мегиранд, яке аз муаллифон зиёд мегиранд. ин гӯем ки яке аз онҳо бениҳоят зиёд мегиранд, аз 100 000 аз 150 000 рубли русӣ барои як сароидани як сурудашон. мушкилоти мо дар ҳақиқат ин буд. мушкилоти мо дар ҳақиқат ин духтани либос аст. мушкилоти мо дар он аст ки мо бояд ки хоб дар як ҷо тайёрӣ бинем, дар ҳақиқат сурудҳоро танзим диҳем. мушкилотҳо зиёд ҳастанд. лек дар ду фаслҳои гузашта аз ин мушкилотҳо мо гузаштем ва ба мо кӯмак расонд ширкати Талко, боз якчанд шарикони дигар. лек дар ин солам дар сеюм фасл ба мо бо ҳадди имкон кӯмак расонд ширкати Талко ва лек ин ҳамаи он хароҷотҳое ки мо доштем дар ҳақиқат намепӯшонд. ва боз имрӯзҳо мо дар кофтукоби ҳамон гӯем ки маблағ ё ин ки сарпараст ки ба давлати Русия равона созанд. дар ҳар се фасл мо албатта ки бо сари баланд баромад кардем. Спасибо всем, я люблю вас. Да. И спасибо тебе, Манишка. И Да, спасибо вам. спасибо. И спасибо вам. И спасибо вам. дар ҳақиқат як чизро қайд кардани ҳастам ки истеъдодҳои тоҷик дар ҳақиқат ман намедонам аз чӣ сабаб бошад фарқият мекунанд аз дигар давлатҳо. ман намехоҳам гуфтан ки мо беҳтарин ҳастем, лек ҳар як давлат ширинии худро дорад дар фарҳанги худ, дар дигар чи. лек истеъдодҳои мо ба назари на танҳо ман, ба назари дигар гӯем иштирокчиҳои аз дигар давлатҳо мебинанд ва чанд борҳо гуфтагӣ ба ман ки фарқияти калон доранд. барои он ки фарҳанги мо як фарҳангест ки агар мо фолклори тоҷикро бо омехта созем бо ҳозиразамона гӯем ороишҳои танзимҳои суруд, ин як ширинӣ бениҳоят зиёд медиҳад ва ба шунавандаи рус, ба шунавандаи гӯем қазоқ ё дигар давлатҳо бениҳоят писанд меояд. хуб бачаҳо, аз суҳбати Зафар Абдуалимов шунудем ки озмун, ягон озмун, алалхусус озмунҳое ки дар сатҳи ҷаҳонӣ баргузор мешаванд, бемушкилӣ паси сар намешавад. Яъне албатта ки мушкилот дида мешавад ва ҳар куҷое ки кор аст унҷо мушкилӣ ҳаст мегӯянд. хуб ба ғайр аз он ки масалан шумо дар аввал аз набудани сарпараст танқисӣ мекашидед шояд, ё ин ки шумо афзалшо барои иштирок кардан дар ин озмун бояд як шарт ҳамин буд ки бо забони русӣ суруд месароидед, як мушкилӣ ин буд ки каме аксент доштед шумо ба хаёлем. хуб шумо Дилноза тарсу ҳаяҷон доштед, ба ғайр аз ин мушкилот боз ба чӣ гуна мушкилот дучор шудед ҳангоми баргузорӣ умуман дар ҷараёни ана ҳамин озмун? буд ягон мушкилоте ки шояд солҳо сипарӣ шаваду гӯед ки дар ҳақиқат он мушкиле буд ки мо тавонистем анҷом бидиҳем вале ба осонӣ не? мушкилӣ ҳамин дар аввал буд, чунки мо тӯли 3 моҳ шабу рӯз гӯем ҳам машқ мекардем, тайёрӣ медидем. мушкилӣ ҳамин дар аввал буд. бедорхобии шумо буд? На. хуб ман шуморо мефаҳмам. кори эҷодӣ мушкилтарин кор аст фикр мекунам. бояд то ба нуқтаи охирин фикр кард ва то он замоне ки баромад мекунӣ ӯ баромад тамом мешавад, ба анҷом мерасад, танҳо худат медонӣ худо медонад ки чӣ гуна мушкило паси сар мекунӣ. ҳаяҷон, тарс ин бадтарин мушкиле аст ки ҳар як эҷодкорро фаро мегирад. албатта чунон ки падари ман рости ҳар рӯз ҳар дафъа маро такрор мекунам ки як корро оғоз кардӣ
аз худ боварӣ карда оғоз кун. Агар аз худ боварӣ надошта бошӣ, ҳамон корро хубтар накун. Ва ростӣ нияти асосии мо ин ном бардоштани ватан буд, парчам баланд бардоштани ватан буд ва ростӣ ин хотирмон барои ман мемонад, ки ҳамгурӯҳони ман то дили шаб бо ман кор мекарданд, зеро на яктаи онҳо, балки ҳамаи онҳо бо ман кор мекарданд ва ман ба ҳамаи онҳо миннатдории худро баён мекунам. Ва гуфтанӣ ҳастам, ки албатта мо як ният доштем, ин бардоштани обрӯи ватан, бардоштани обрӯи миллати худ. Ин мақсади асосии мо буд ва мо ҳамин мақсадро дар назди худ гузоштему ба мақсад ба расид. мақсад шукри худо расидем. беҳтарин. хуб, биёед як навор аз ана ҳамон лаҳзаҳои озмунро ҳамроҳи тамошобинон як маротибаи дигар тамошо мекунем, пас он бо суҳбатамонро идома медиҳем. пас аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. Но они абсолютно погружены в эту песню. Да. И это Не прям знаю, дуэт никак по всем параметрам. между собой не Но контактируют. Вокально и Я тем не более знаю, выглядит видишь, моя потрясающе. песня просто здесь. Да, как интересно, Может быть, меняется. здесь не Казалось, должен сейчас время контакт, становится абсолютно. По словам новое, но вообще не выходят нужно. дети, только что рожденные фактически. И Традиции ты сразу свои понимаешь, держат, да? откуда они, из какой Да, страны. да, Правда? да. Генетика, да, великая вещь. Мне знаешь, что нравится, Марк? То, что они сохранили самобытность. То есть Сохранили, да, вот не Марк сделали уже об ни этом ремикс, как раз. ничего в плане того, что это очень красиво звучит. Хотя задание было в современной обработке. Нет, Ну, это нет, современная, это это новая современная обработка, Да-да-да. но они Ну, сохранили да. аутентичность вот этого всего. Согласен, мне тоже это нравится. Конечно, конечно. фикр мекунам атрофи озмунҳои навбатиятон ҳарф бизанем агар бошад. шумо баъд аз аввалин озмуне ки дар он иштирок кардед, Дилноза, боз дар ягон озмун дигар иштирок кардед? ҳоло не. ҳоло не. Яъне дар нақша доред дар ки иштирок нақша кунед? ҳаст. беҳтарин. шумо чӣ афзал шуд? иштирок кардам. бале. хуб, чӣ гуна озмун буд? 4 рӯз пеш аз Федератсияи Русия баргаштем. Дар он ҷо озмун ном дошт Дилфийские игры ва дар он ҷо низ 7 суруд сароидам. 3 суруд бо забони русӣ, 4 суруд бо забони тоҷикӣ. Росте ин озмун низ барои ман хело душвор буд, зеро рақиби ман бо ман аз ҳама сарояндони дигар 20 дақиқа 15 дақиқа давом кард, аз мо 1 соат зиёд низ давом кард. баромадатон? бале, зеро ман мехонам, ӯ мехонад, ман мехонам. яъне дуэт кардед, ба Бале. қавли батл кардед? бале. Ва дар билохир ман ғолиб шудам, гӯям хато намекунам ва сарояндаи беҳтарин шудам. Дар он ҷо бо дипломи махсус мукофоида шудам ва дар он ҷо бо мо ҳамроҳӣ мекарданд Хуршед Низомов. Дар он ҷо боз як ҳамроҳа доштам, ки онҳо бо ҳамчун сарояндаи вакалӣ рафтанд. ин Ҳаёҷон Ҳамроҳхонов, Амриддин ва Амрулло, онҳо низ иштирок карданд ва ростӣ хело нағз гузашт. хуб, ба фикри шумо ҳамчун як нафар ҷавонони фаъоли кишварамон, ҳангоме ки меравед дар ин гуна озмунҳо иштирок мекунед, аз нигоҳи шумо, аз диди шумо баромади шумо тоҷикистонёнро чӣ гуна қабул мекунанд дар хориҷи кишвар? албатта ман ба куҷое сафар накунам, мо тоҷиконро хело ва хело ҳам беҳтар хуб қабул мекунанд, зеро фикр мекунам, ки мо тоҷико хело фарқият дорем. махсус ман мегардам, мо тоҷико ҳамин тӯли 24 соат саломон аз насламон дур нест ва онҳо хело моро дӯст медоранд. яъне шумо на фақат масалан ҳунари овозхонии як нафар шаҳрванди тоҷикро он ҷо муаррифӣ мекунед, бале, ҳамчунин урфу одату фарҳанги худро. бале. хуб, Дилноза, шумо чӣ мегӯед дар ин хусус? моро ҳам низ дар Москав хуб қабул карданд. аввалан хиёл мекунам, ки онҳо боварӣ надоштанд, ки мо ин тавр бо ин тавр тайёрӣ мебиёем.
мебиёем ва баъд аз он ки мо аввалин шуда дар дуэт бо дуэти Шахини мехондам ман бо Тамирис Илназарова маҳбубаи ҷонро сароидем. Хело ҳам онҳо нағз моро қабул карданд. Ба онҳо маъқул шуд чӣ тавр мо сароидем. Либосҳои мо либоси миллӣ ба бар карда будем. Ба онҳо хело ҳам писанд омад. ва рости ман ба куҷои сафар накунам, онҳо ҳамин сурудҳои тоҷикӣ, яъне сурудҳои миллии тоҷикиро бисёр дӯст медоранд. Албатта вақте ки бори аввал меравӣ, онҳо мо кару фарашон ба қавли зиёд мо аст. зуртаре мо вақте ки сурудҳои тоҷикиро гӯш мекунам, ман дар куҷое ки ҳамин сурудҳои тоҷикиро нахонам, онҳо боз такрор ба такрор боз сурудҳои тоҷикӣ. Албатта мо ки ҳамин ахирон озмун рафтем, ҳатто ҳамин жюриҳо худашон хоҳиш карданд ки суруди тоҷикӣ сароям ва онҳо ҳамин нолаҳои мелизмаҳои тоҷикӣ, сурудҳои тоҷикиро беҳад бисёр дӯст медоранд, яъне ҳамин хориҷиҳо. новаста аз он ки аз кадом кишваранд жюриҳо умуман шаҳрванд. Бале. фикр мекунам як дастоварди беҳтарин аст вақте ки дархост мешавад аз ҷониби як шаҳрванди дигар кишвар ки шумо бо забони миллӣ бо забони модарии худатон суруд бихонед. ва ёд дорам як нафар меҳмони дигарамон низ дар Туркияву дар Озарбойҷон вақте ки дар озмун иштирок карда будааст, аъзои ҳакамон дархост кардааст ки на бо забони русӣ не, бо забони тоҷикӣ худатон хонед. ин фикр мекунам як ифтихори баланд аст, як ҳисси ватандӯстии анҳамон иштирокчиро дар анҳамин гуна саҳнаи бузург, дар саҳнае ки берун аз кишвар онҷо ҳунарнамоӣ мекунем, ҳисси ватандӯстиашро хело ҳам зиёд мекунад. хуб, аз ватандӯстӣ гуфтем, муаррифии ватан аз нигоҳи шумо чист? муаррифии ватан, аввало ман фикр мекунам ки ҳар як нафаре ки дар ин ватан, дар ин сарзамин он ба сар мебарад, аввал бояд ин сарзаминро дӯст дорад ва ба қадри ин сарзамин расад ва ба ҳар ҷое ки сафар мекунанд, яъне барои обрӯи ватан ва мақсад барои агар як хориҷӣ моро бинад, мақсад бояд мо ба онҳо сатҳи баланди тоҷикиро нишон диҳем. Зеро ҳастанд давлатҳое ки ҳоло тоҷикистонро хуб намешиносанд ва ман ин шоҳид будам ва аз ин рӯ мо бояд кӯшиш кунем ва дар тамоми ҷаҳон бояд тоҷикистонро нишон диҳем ки тоҷикон низ ҳастанд ва бақоят метавонем. хуб, Дилноза, шумо чӣ мегӯед? бале, Афзалшод дуруст гуфт. Мо бояд ба куҷое ки сафар накунем, бояд Тоҷикистонро ба таври арзанда муаррифӣ намоем. хуб, шумо баъд аз он ки дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок мекунед, пас аз баргаштан чӣ рӯҳияи эҷодӣ шуморо фаро мегирад? метавон гуфт ки баъд аз баргашт шумо боз ҳам зиёдтар кӯшиш мекунед ки он рақибони худро, рақибони эҷодии худро беҳтару бештар шикаст бидиҳед? албатта вақте ки яъне ҳавасманд мешавед ба кори албатта, худ? чаро не. вақте ки сафар мекунӣ, хондани онҳоро, сатҳи баланди онҳоро мебинӣ. хусусан ман вақте ки ба ягон ҷо сафар мекунам, махсус рақиби худро ё он ки чанд нафаре ки бошад, ҳамаи онҳоро гӯш мекунам. пас он боз мекунам ки ба худ мақсад мегузорам. ба худ амин фикр мекунам ки вақте одам ба худ мақсад гузошт, бояд ҳаракат кунад ва ба худ мақсад мегузорам ва ба саҳна мебароям. хуб аст ки баъд аз ин хел озмунҳо мо дӯстони зиёд пайдо мекунем. Бо онҳо дар иртибот мешавем ва аз ҳунару эҷодиёти якдигар бохабар мешавем ва ин фикр мекунам таҷрибаи зиёде аст. хуб, бачаҳо, фикр мекунам то андозае дар бораи озмунҳое ки масалан шумо қаблан иштирок кардед, дар бораи онҳо суҳбат кардем ва то андозае ки мо маълумот дорем, озмуни Вавес голос ҳар сол баргузор мешавад. имсол низ Зафар Абдуалимов ҳамчун мураббӣ кӯшиш кардааст ки боз аз Тоҷикистон дигар соҳиби истеъдодҳоро ба ин озмун раҳсипор намояд. фикр мекунам пеш аз ҳама бояд ба ин гуна инсонҳо, ба инсонҳое ки камари ҳиммат мебанданд баҳри он ки ҷавонони соҳиби истеъдоди мо дар дигар кишварҳо иштирок карда Тоҷикистонро маърифӣ мекунанд, офарин бигӯем, ташаккур бигӯем. ва баъд аз он бояд ҳаминро қайд кард ки озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ин на фақат воситае мешаванд ки чеҳраҳои нав кашф бишавад, балки ба он сабаб мешавад ки Тоҷикистонро дигар кишварҳо ба таври шоиста қабул бикунанд. хуб, чӣ нақшаҳо доред шумо? рости ман аввал гуфтанӣ ҳастам ба он ҷавононе ки ба мисли мо ҷавон ҳастанд,
шавқу ҳаваси сарояндагӣ доранд, агар хоҳанд ба Зафар Абдуалимов ба сайтҳои иҷтимоӣ ё ки ба он кас муроҷиат кунанд, бале, албатта дар ин ҷо интихоб мешавад сарояндаи беҳтарин, бо ӯ тамрин карда мешавад, пас он ба сафар бармегардад. Ва гуфтанӣ ҳастам ки агар сарпарастҳо тавонанд ҷавонони моро дастгирӣ кунанд, зеро ин роли асосиро бозӣ мекунад, зеро бесарпараст намешавад. Агар тавонанд ҷавонони моро, яъне ҳар як ҷавони тоҷикро барои бардоштани номи ватан, парчами ватан дастгирӣ кунанд. беҳтарин муроҷиати хуб буд, фикр мекунам афзал шуд. Зеро агар ки масалан як нафар сарпараст фикри онро кунад ки ман фақат сарпарастӣ мекунам, ба ман чӣ, фикр мекунам ин андеша нодуруст аст. Зеро шумо низ сарпарастон ҷузъи ана ҳамун нафарон, ана ҳамун шаҳрвандоне мешавад ки ба воситаи сарпарастӣ кардани ин ё он соҳиби истеъдоде ки меравад дар хориҷ иштирок мекунад, тоҷикистонро маърифӣ мекунад, шумо низ саҳим ҳастед. Шумо низ метавонед ба ин восита муаррифгари ватан бошед. хуб, умедворем ки аз ин ба баъд шумо барои дарёфт кардани сарпараст мушкилие намеёбед. пешаки миннатдории худро баён мекунед. пешопеш миннатдории худро баён мекунанд. бошад ки боз ҳам аз ин зиёд ба мисли шумо дигар ҷавонон рафта тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар бошанд. Я Афзалшоҳ Сафарзода буду петь во весь голос на весь мир. Твои истории, твои мечты, все то, чем в жизни себя тешишь ты, твои иллюзии, твоя печаль, все это грустно и немного жаль, немного жаль моей любви, немного жаль твоей надежды. Все это было, но, увы, уже не будет так, как прежде. Немного жаль, что напоказ мы наши чувства выставляли. Немного жаль, что потеряли друг друга мы в последний раз. Немного жаль, что потеряли друг друга мы в последний раз. Тебе наскучило в любовь играть, и ты не хочешь этого скрывать, а годы лучшие умчались вдаль. Все это грустно и немного жаль, немного жаль моей любви, немного жаль твоей надежды. Все это было, но, увы, уже не будет так, как прежде. Немного жаль, что напоказ мы наши чувства выставляли. Немного жаль, что потеряли друг друга мы в последний раз. Немного жаль, что потеряли друг друга мы в последний раз. дӯстони азиз, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи ду нафар иштирокчиёни озмунҳои сатҳи байналмилалӣ, ҷавонони муваффақи кишварамон Афзалшоҳ ва Дилноза. хуб,
қисмати охири барномаамон фаро расидааст, вале пеш аз ин мехостем ки боз як иҷроиши хубе аз ҷониби шумо ҳамроҳи тамошобинон шунида бошем. Зеро чӣ гуна гуфта гузаштем, шумо вақте ки дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок мекунед, он ҷо бо забонҳои хориҷӣ низ суруд замзама мекунед ва фикр мекунам алон вақташ ҳаст ки шумо дар алоҳидагӣ бо як забони хориҷӣ суруд бихонед ва мо ва тамошобин шуморо тамошо бикунему, офарин ҳам бихонему, қарс ҳам бизанем. Хуб, шурӯъ мекунем аз Дилноза бо навозиши Афзалшо. Марҳамат. Тихо-тихо в нем я открою дверь, никого не жду, мне теперь не верь, больше не приду. Я строю этот мост, чтобы не упасть ни тебе, ни мне, и не унесла тихая вода. Танцы на стеклах, танцы не для слабых, танцы без правил, ты так не смогла бы. Танцы на стеклах я бы не исправил. Bu aralar durgunuz, nedensiz yorgunuz, üzgünüm adını unuttum, o yüzden bu kadar mutsuzum. Üzgünüm adını unuttum, o yüzden bu kadar mutsuzum. Ben giderken sen üzülme, hata mıydın den önce, ağlanacak şu haline, yana yana gül bence. Ben giderken sen üzülme, hata mıydın den önce, ağlanacak şu halime, yana yana gül bence. оли буд, беҳтарин. Алан ҳаминҷо иқрор бояд шуд ки барои чӣ маҳз шуморо интихоб карданд барои иштирок дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ. Офаринатон, садои ҳардуятон хаста набошад, баромадатон олӣ буд. Дар умум бори дигар бароятон изҳори миннатдорӣ мекунем. Ташаккур. Зинда бошед ва бароятон изҳори сипос мегӯем ки даъвати моро рад накарда омада дар барномаи мо ширкат кардед. албатта ба шумо низ ташаккур ки моро ба ин барнома даъват саломат кардед. бошед. бовар кунед, ман аз суҳбат бо шумо бо ду нафар ҷавони фаъоли масалан кишварамон роҳат кардам. Ташаккур. ва умедворам ки тамошобин низ аз ин суҳбати мо як чизе ба худ мегирад. ва ногуфтан намонад ки телевизиони Сафина чун як телевизиони фарҳангии кишвар аст, ҳарзамон чеҳраҳое ки умуман шаҳрвандоне ки Тоҷикистонро бо ҳунару маҳорати худ новобаста аз он ки дар кадом соҳа кору фаъолият мекунанд дар хориҷ аз кишвар муаррифгар шуданд ва умуман муаррифӣ мекунанд, ба онҳо ҳамчун ҳавасмандӣ як ҳадияи кӯчаке тақдим мекунад ва ин ҳадияи кӯчакам диплом аст. Хуб, Дилноза, диплом ба шумо тақдим карда мешавад. Ташаккур барои иштирокатон дар барнома. Саломат бошед ва дипломи навбатӣ ба шумо тақдим карда мешавад. Муборакатон бошад. Ташаккур. Рости гап интизор набудем ва аввало миннатдории худро ба шумо баён мекунем ва ба ҳамаи кормандони телевизиони Сафина, зеро моро қадрдонӣ карданд ва гуфтанӣ ҳастам ки ташаккур ки моро ба барноматон даъват кардем. Бо мо бошед, бо телевизиони Сафина бошед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои даъвататон ва ташаккури зиёд барои ин диплом. Саломат бошед. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки навбат дар меҳмонии мо ҳузур доштанд ду нафар ҷавонони муваффақи кишварамон, онҳое ки бо овози хуши худ, бо садои форами худ, бо ҳунару истеъдоди овозхонии худ Тоҷикистонро дар якчанд озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ намуданд, он ҳам дар хориҷи кишвар.
ҳамин ҷо барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба охир мерасад ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.